салом бинандагон ва шунавандагони канали шомгоҳи душанбе. Мо тасмим гирифтем дар барномаи паёми рӯз оиди кушодашавии парвозҳои ҳавоӣ ба шумо маълумот диҳем. салому дуруд ба бинандагон ва шунавандагони канали шоми душанбе. тақдими шумост бахши навбатии барномаи паёми рӯз. дар ин барнома мо тасмим гирифтем дар мавзӯи кушодашавии парвозҳои ҳавоӣ ба шумо маълумот диҳем. чуноне ки вазорати алоқаи Федератсияи Русия иттилоъ дод, аз санаи 31 августи соли 2020 то 13 сентябри соли 2020 аз Федератсияи аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Русия 13 парвозҳои ҳавоӣ ташкил карда мешаванд. дар ин парвозҳои ҳавоӣ аз шаҳрҳои Хуҷанд ва Душанбеи ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳрҳои Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Краснодар, Самара шаҳрвандони киҳо яъне ки парвоз карда метавонанд. шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрвандони Федератсияи Русия ва онҳое ки дорандаи яъне ки ВНЖ мебошанд ва онҳое ки хешовандони наздикашон дар Федератсияи Русия истиқомат доранд, иҷозати парвоз кардан ба шаҳрҳои Федератсияи Русияро доранд. ва чунин яъне ки парвозҳо дар чунин тарзҳо ташкил мешаванд. яъне ки парвози ҳавоии SMR 230 Душанбе Москва 31 август, парвози SMR 8424 Душанбе Жуковский 2 сентябр, парвози ҳавоии SMR 8426 Хуҷанд Москва 3 сентябр, парвози SMR 8880 Душанбе Санкт-Петербург 4 сентябр, парвози SMR 8828 Душанбе Самара 6 сентябр, SMR 8968 Душанбе Краснодар, парвози SMR 8424 Душанбе Москва 7 сентябр, SMR 8642 Хуҷанд Самара 7 сентябр, SMR 8954 Душанбе Екатеринбург 8 сентябр, парвози SMR 2426 Хуҷанд Москва 2 сентябр, SMR 8680 Душанбе Санкт-Петербург 11 сентябр, парвози SMR 8926 Душанбе Санкт-Петербург 13 сентябр, SMR 8968 Душанбе яъне ки Красноярск 13 сентябр сурат мегиранд. парвозҳои ҳавоӣ чуноне ки маълум аст, нархҳои яъне ки чиптаҳоро метавонед дастгирад кунед. нархҳои чиптаҳо 400 евро ва инчунин ба кӯдакони 12 то 2 сола ба тариқи тахфифҳои аз 50 то 90% яъне ки дарёфт карда метавонанд. инчунин бо дастрас кардани чиптаҳо метавонед ки ба шаҳрҳои яъне ки Федератсияи Русия сафар намоед. инчунин мо кӯшиш мекунем ки боз ба шумо хабарҳои тоза ва тозаи навро пешниҳод намоем. ҳатман гузоштани лайкро фаромӯш накунед. доимо бо канали шомгоҳи Душанбе бимонед.